Ассалому алайкум, бобои ҳоҷӣ. 6 моҳ зиёд истодан дар роҳи сафар ба никоҳ зараре дорад ё надорад? Бисёре аз сафаракӣ мешаванд, масалан, 6 моҳ, як сол, 2 сол дар сафар меистанд, аз зан дуранд. Оё ҳамин дар никоҳ зарар мерасонад ё на? На, зарар намерасонад, зарар намерасонад. Фақат зарар аз зарардам бо зарартар ин аст, ки вақте ки ту нафақаи эшона намерасонӣ, ба гузаштани як сол, 2 сол дар байни шумо никоҳтон бурида намешавад. Вале сухани паёмбари гиромӣ, ки إن لبدنك عليك حق ولزوجك عليك حق ولأهلك عليك حق, ана ҳамин ҳадис тура мекушад. Ана ҳамин ҳадиси паёмбари гиромӣ ҳоли тура дар рӯзи қиёмат ва дар хонаи қабр ва дар ҳамин дунё ҳоли тура бад мекунад, ки паёмбари гиромӣ мегӯяд: бадан болои инсон ҳақ дорад, зан болои мард ҳақ дорад, фарзанд болои падару модар ҳақ дорад. Ана ҳамин ҳақҳоеро, ки имрӯз додарои мо 6 моҳу як сол меистану занҳоро фаромӯш мекунанд, падару модарҳоро фаромӯш мекунанд, ана ҳамин сухани паёмбар, ки ҳаққа ба ҳақдор намерасонем, ана инҷа да мову шумо дар пешгоҳи Худованд баъд одами хиҷолату одами дар зиллату одами дар хорӣ ба ҳисоб меравем. Барои ин ҳамеша куҷое ки рафтем, он як шумо фаромӯш накунед, ки ҳатто баракати мард дар ҳадисҳои паёмбар меяд, аз ҳисоби занам мешавад. Шахсе пеши паёмбари гиромӣ таълим мегирифт, як ҷавоне. Баъдан бародараш омад назди паёмбару гуфт: «Ай паёмбари гиромӣ, охи ин додари ман доим дар суҳбати туст, доим дар маҳфилҳои дарсии туст. Охи ин зан дорад, кӯдак дорад, о бигзораш равад, зану кӯдакша таъмин кунад, ҳама ин дар гардани ман аст», гуфт. Бародар шикоят кард. Паёмбари гиромӣ гуфт: «Додари азиз, — гуфт, — ман барои ту гӯшзад мекунам, ки анамун даромадҳои фаровоне, ки Худо барои ту додааст, ва он захираҳое, ки ту дар қафои худ дорӣ, ва имрӯз ин имконияте, ки тура Худо додааст, ки худатам серӣ, зантам сер аст, кӯдакотам сер аст ва ин зани додару фарзандои додару сер аст, ҳама ин ба хотири анамин фарзанд, инамин додаре, ки пеши ман дарс мегирад, ба хотири ин Худо тура ина додааст. Фаромӯш наку», гуфт. Бинем, ба хотири як нафаре Худо дигар каса баракат метиҳад. Барои ҳамин буд, ки паёмбари гиромӣ, як шахс омад, гуфт: «Ман чизе надорам». Паёмбар гуфт: «Зан бигир». Дуюм борам омад, гуфт: «Охи якбора аз ҳама мондем». Бо гуфт: «Зан бигир». Вақте дар сеюм зан, ин шахс мегӯяд, ончунон сарватманд шуд, ки ҳатто инсоне шуд, ки дигар ба мардум закот медод. Бинед, Худованд ба туфайли зан ин марда соҳиб давлату соҳиб сарват кард. Барои ҳамин ҳамун никоҳҳо дар вақте ки домлаҳо мегӯянд, 6 моҳ агар бенафақа бигзорӣ, зан мухайяра ҳаст, метавонад, ки худашро ба як талоқи боини ҳаром талоқ гардонад. Ин заҷрӣ аст, додари азиз. Ин барои он аст, ки яке ту беақлию бефаҳмӣ накунӣ, зана фақат бароям як ҷогаи хобиш нагирӣ, балки масъулияти зандориро донӣ, доим таваҷҷӯҳ ва доим фикри ту барои ин зан ва барои ояндаҳои зиндагитон бояд бошад. Ин ба ӯ хотирай. Вале никоҳтонда зарар нест, вале бар нарасонидани нафақа ту дар пешгоҳи Парвардигор одами гунаҳгорӣ. Хеле одам вақте нафақаро надиҳад, бародари азиз, як бадбахтӣ дорад. Мега: «Хайр, одат аст, гандагӣ карданам одат аст». Вале нафс яке аз инҳоро қабул мекунад. Вақте ту 6 моҳ мегзарад, як сол мегзарад, сум равон намекунӣ ба занта ё ба фарзандота, туро майда майда Парвардигор дилта сиёҳ мекунад, дилта сахт мекунад, ту бераҳм мешавӣ. Оҳиста оҳиста баъд дар ҳамин синни ҷавонит баъд ба дасти ягон бо номарди дигар кушта мешавӣ, дунёро падруд мегӯй, меравӣ. Ин аст офатош, додарои азиз. Худованд паёмбари гиромиро бин, дар ҳадисҳо мега: من لم يرحم الناس لا يرحمه الله. Касе дар дунё раҳм надорад, Худо ба ӯ раҳм намекунад. Касе зана таъмин намекунад, одами бераҳмай. Касе ба фарзандҳо харид намекунад, ваям одами бераҳм аст. Барои ҳамин одам бераҳм ки шуд, Худованд ба ӯ раҳм намекунад. Шумо аз ҷумлаи оно нашед. Шумо тамоми вуҷудтона, тамоми ҳаститона дар болои занҳотон ҳавола кунед, ҷонтона барои занҳотон тиед. Ин ислом ай, додари азиз, ин дине ки шуморо таъкид мекунад. Ва ошируҳунна билмаъруф. Худо мега ина шумо бо занҳо зиндагии хуб, зиндагии нек ва ҳамеша нафақаи эшона бояд ки расонед. Шумо нанг дошта бошед, номус дошта бошед, ки вақте зани ту аз хонаи ту бароя рава, хонашонда гӯяд: охи чизе дар хона нест хӯрданӣ, на либосум таъминай, на шиками сер дорем. Мақсад дигар, вақте аз пушти ту шикоят мекунад, ҳамин одами номусдора мурданаш беҳтар аст. Дар арабҳо як масъала, арабҳоро бубинед, мегӯяд: мард агар дар хона мирад, ӯ номард аст. Мард, мега, бояд дар кӯча мирад, мард бояд дар берун ҷона ба ҳақтият, мегӯяд. Мурод яъне берун аз хона бошад, ҳамеша пойбанди машғулият бошад, кор бошад. Хоб, одам то чанде саъй кунад, бародари азиз, Шайх Саъдӣ мегуфт: дар қабзаи саъй ҳаст калиди дари рӯзӣ. Ҳоло бин, одам чӣ қа, мега, саъй кунад, даводав кунад, кӯшиш кунад, Худованд ризқи ӯро фаровон мекунад. Дар қабзаи саъй ҳаст калиди дари рӯзӣ. Шир аз кашиши тифл ба пистон ба дарояд. Ҳатто бин, мега, ҳами тифла бин, то дам накашад, то ҳамун ҳаракат накунад, шира хӯрда наметавонад. Барои ҳамин шумо кӯшиш кунед, додарои азиз, ки дар пеши занҳотон бо таънат накунад. Чӣ хеле ки имрӯз дунёи куфр мусулмона танқид мекунад, ки як велосипеда соз карда наметавонед. Бубинед, тамоми чиза аз давлатҳои дигар, мега, мехаред. Чӣ хел номус доред, мега. Кани, мега, тараққиёти шумо, кани прогресси шумо? Чӣ хеле ки таъна мекунад, занакам таънат мекунад. Вақте ки чизе наёд, мега: куҷо омадӣ охи, нарафти як ҷо кор кунӣ? Кани дигар гап зада тавон, дигар забонат баста аст. Мирзо Турсунзодаро Худо раҳмат кунад, мегуфт: бепул суханат асар надорад. Пул надорӣ, гап намегзарад. Бепул суханат асар надорад, ҳоле ки ту дорӣ, хар надорад. Намешавад дига. Бар ӯ дастакат ки пур бошад, сеткаакора ки мисол овардӣ, хоб, занака я фармонам дода метонӣ, я сиёсатам када метонӣ. Ҳичи надориву бо ба ҳамин аку ту ғазабу сиёсат кунӣ, қади ҳичи намедонад. Барои ҳамин кӯшиш кунед, ки ана ҳаминҷа дам гаптон мегзарад. Вақте дастон пурай, кӯшиш мекунен, хонаро таъмин мекунен, иншоалло шумо чӣ ҳастен? Ана бачаакҳои, гӯем, диндору бачаҳои ба иқболу бачаҳое ки иншоалло дар пешгоҳи Худо қадру қимат дорем.